ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, касоне ки билетхар бошед, билетҳои арзон мекӯбед, пас намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати бародармон Ҳоҷи Меҳробро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва назар аз ширкатҳои дигар ба кулли фарқият дорад. билетҳои арзон ва дастрас мебошад. ин бародарон бародари тоҷики худмон аст. ба боварӣ метавонед чиптаро харидорӣ кунед. ва дӯстони азиз, Ҳоҷи Меҳроб дар Москва офиси худашро дорад ва метавонед аз офисам билет харидорӣ кунед. ба ҳаматон роҳи сафед дӯстон, марҳамат, дар ватсапашон нависед роҳи сафед. худованд нигаҳбонатон бошад. дӯстони азиз, аппарати краскакунак аст ки дар ҳолати беҳтаринай айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат нарша 10 000 сомон мегӯяд. дастрошни фурӯхтан дар курай бародармон аз Федератсияи Россия худи 100 000 рубл харидагиҷай. хулоса дидестин чӣ хел кор кардест, ҳама дар беҳтарин ҳолата, ягон камбудӣ надорад. дар номерҳои 6980 дӯстон, номерҳои ватсапшан занг бизанед, маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстон, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, маҳаллаи Гулбута, кӯчаи Мактаби 24 бародор дар қарибиш ҳастай. то роҳи Калона 100 метр обсвел ҳастай. хона 4 дар хонаи 2 сотиқи замин дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон. нархи хонаро бародаро 480 000 сомон мега. хулоса ба курси имза 4 миллион 106 000 рубл мешавад. хонаи замонавӣ 4 дар хонаи бародаро. марҳамат, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед, дӯстон, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. ду дар хонаи 12 сотиқ заминай, ду подвал дорад, ҳаммом, ҳоҷатхона, оғели деэтажа бо каҳдонхона ҳам дорад. бародарон нақша 170 000 сомон мега. хона дастрошни фурӯхтан дар курай. ду дар хона 12 сотиқ замин бо ремонтҳои хуб. заминшам хулоса калони хушрӯи бародаро. нархаш 170 000 сомонӣ ба курси имрӯза 1 миллион 454 000 рубл мега. марҳамат, дӯстони азиз, хонахаро дар шаҳри Кӯлоб, хонаи беҳтарин надидесе мақсад даруни шихел ҳастай. 12 сотиқ замин дар номерҳои 2206 занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад дар ноҳияи Фархор. кадоме ки дар комментария дар ноҳияи Фархор гуфтагӣ буданд, марҳамат шербачаҳо, хонаи арзон бо нархи 160 000 сомонӣ. ду дар хонаи 7 сотиқ заминай дар ноҳияи Фархор дар уртабӯзи деҳаи Даркад мебошад. масоҳати хона 7 сотиқ замин, свед об ҳам ҳастай. нашоди документош ҳамаш 100%. маконаш ҷои беҳтарин. маълумоти пурра дар ватсап муроҷиат кунед ва хонахаро илтимос мисол маълумоти бештарро метавонед аз худашон дастрас кунед. харидори аниқ замини бародаро марҳамат, нархша 160 000 сомон мега. ба курси имрӯза
1 миллион 368 ҳазор рубл мегӯяд. дар номерҳои ватсапаш 974 90 19 90 марҳамат дӯстон занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. раҳмат бори дастгиритон. хонаи фурӯши дастфироши ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар 4 дар хона 13 сотиқ заминаи дар хона дар назди дарё, табиати зебо, ҷамоати деҳоти Гулистон, деҳаи Меҳрубод, ориентир байни Сарбанд ва Қурғонтепа аз бозори Ҳоҷишариф 6-7 километр ва аз роҳи Калон то даруни хона 2,5 километр дур аст. хона дар сурат маълумат дар беҳтарин ремонтҳои замонавӣ, ҳамаи документош 100%. ҳамсояи хуб ҳам дорад. гирди хона бо семиблок маҳкам 4 тараф, боз 700 донаи дига семиблок ҳам дорад ва як камаз шебен ҳам дорад. харидори конкрет мебошед, боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, соҳиби хона ҳам қайд карда нархи хонара 270 ҳазор сомон мегӯяд. дӯстони азиз, 4 дар хона 13 сотиқ замин ба курси имрӯза 2 миллион 309 ҳазор рубл мешавад. марҳамат дӯстон, хонаи беҳтарин 13 сотиқ замин дар шаҳри Бохтар. маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дастрас кунед. гил дар даруни хона иҷрат дорум дастгиритона. бо лайки комент дастгирӣ кунед. ана хонаи арзон мекунед, пас аз канали Насим ТЖ ё ин ки Арзон ТЖ меёвед. дӯстони азиз, марҳамат кунед. касоне ки ягончи барои фурӯхтан ё ки реклама кардан дошта бошед, ватсапи мо барои реклама кардан, мошин, хона, замин, квартира, трактор, камаз, материал, чизе ки доред барои реклама кардан, марҳамат дӯстон, дар номерҳои мо равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. лайк монед, подписатсия кунед, зангочаро дар висевонед. иншоалло мо дар ин канал ҳама рӯза видеои навбанав хонаҳои арзона пешкашон мекунем. раҳмат бори дастгиритон. шербачаҳое ки аз шаҳри Кӯлоб хона кофта ҳиса бошед, марҳамат, як хонаи арзона ки боз барашон пешкаш мекунем. хонаи фурӯши дӯстони азиз дуошона ҳастаи 4 дар хона ҳастаи 7 сотиқ замин бо ремонтҳои замонавӣ дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Осмонбикаш мегӯянд. нашоди документош ҳамаш 100%. оби свет проблема нест, оби светам ҳастай. нархи хонаро бардори 185 ҳазор сомон мегӯяд. марҳамат кунед, хонаи арзон 4 дар хона бо нагӯям ки мисол акаи Насим ТЖ ё ин ки хонаи арзонро пешкаш намекунанд. марҳамат кунед шербачаҳо, хонаи арзон, ремонтҳои хуб ва замонавӣ, хона деэтажа шербачаҳо 4 дар хона 7 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Осмонбика. оби светам проблема нест, оби свет дорад. дар номерҳои 982 00 00 53 марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурраниқтарашонро аз худи соҳибаш дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатимо боз як тори дигар хонаи фурӯшӣ ҳастаи дастфирошни ҳастаи хонаи арзонак дар шаҳри Кӯлоб, дар хонаи 8 сотиқ замина дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Тугмачиш мегӯянд. дар хонаи дӯстон 8 сотиқ замин бания дар даруни хона ҳастай, калидорам дорад. нархи хонара 75 ҳазор сомон мегӯяд. хона дастфирошни фурӯхтан дар кӯлабодро дидесай хай дар чӣ ҳолатай хона дар сурат маълумай. нархи хонара 75 ҳазор сомон мегӯяд. ба курси имрӯза 641 ҳазор рубл мешавад. шербачаҳо, марҳамат кунед, хонаи арзона ба шумо дастрас кардем. дар номерҳои 978 17 56 17 шербачаҳо, марҳамат кунед, хонаи арзона дастфирошни бихаред. кардне ки 80 ҳазор 90 ҳазор сомон ҷамъ кард бошад, инами хонара метавонед рафта харидорӣ кунед. 641 ҳазор рубл ба курси имрӯза. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Меҳровар, 4 дар хона 8 сотиқ заминай. хона хулоса бо семиблок бардоштагӣ, дастфирошни хонаро фурӯхтан дар кор. нархи хонара 100 ҳазор сомон мегӯяд. ба курси имрӯза 855 ҳазор рубл мешавад. дӯстони азиз, дар номерҳои 918 78 78 75 номерҳои дастии соҳибшанд занг бизанед, маълумоти пурраниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед.
дӯстон аз ку дар комментария бинависед ҳамин хонаҳои мо арзон буданд ё ин ки не. кадме ки агар ҳамин видео то охир тамошо кардагӣ бошад ҳамин смайлика равон кунед. раҳмат ки бо мо ҳастед ва мо дастгирӣ мекунед. худованди меҳрубон дӯстони азиз нигаҳбон бошад. хайр то видеои оянда дар паноҳи Алло бошед. дастгири шумо пеши мост. худо нигаҳбон.